дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. ҳамоиш бо иштироки 2 президент ва 14 вазири умури хориҷӣ дар Душанбе. Рустами Эмомалӣ бо сафири Русия муносибатҳои байнипарвумониро баррасӣ кард. зоирони тоҷик дар интизори ҳаҷ, аммо он боз мавқуф гузошта шуд. афзоиши ҳолатҳои гирифторӣ ба COVID-19 миёни кӯдакон дар Ӯзбекистон. Ӯзбекистон AstraZenecaро дастрас кард, аммо имгузарониро мавқуф гузошт. шарҳи ин ва дигар хабарҳо бо шумо ҳастам. Юниса Тамулоева. Салом. бинобар иттилои вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон санаҳои 29 ва 30 марти соли равон дар Душанбе 9-мин конфронси вазирони корҳои хориҷии 15 кишвари узви ин фароянд таҳти унвони тақвияти иҷмоъ барои сулҳу тавсеа баргузор мешавад. дар рӯзи аввал санаи 29 март мақомоти баландпоя мулоқотҳои рӯбарӯ хоҳанд дошт. ҳамон рӯз вазирони кишварҳои узви раванд як ҷаласаи муштарак хоҳанд дошт, гуфт ин манбаъ. бинобар иттилои манбаъ, санаи 30 март конфронс таҳти унвони тақвияти иҷмоъ барои сулҳу тавсеа бо суханронии ифтитоҳии роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва Муҳаммад Ашраф Ғани Аҳмадзай, президенти ҷумҳурии Афғонистон оғоз хоҳад шуд. бино ба барномаи конфронс, вазирони корҳои хориҷии Тоҷикистону Афғонистон Сироҷиддини Муҳриддин ва Муҳаммад Ҳаниф Атмар низ суханронии истиқболӣ карда, роҳбарони намояндагиҳои кишварҳои узв ҳар як 5 дақиқа суҳбат хоҳанд кард. дар пайи он ҷаласаи асосии конфронс баргузор мешавад, ки дар он роҳбарони намояндагиҳои кишварҳо ва созмонҳои ҳомии қалби Осиё раванди Истанбул назорати худро дар бораи тақвияти иҷмои байналмилалӣ барои сулҳу тавсеа дар Афғонистон баён хоҳанд дошт ва ин мавзӯъро ба баррасӣ хоҳанд гирифт. конфронс бо қабули эъломияи Душанбе ва ҳам як нишасти матбуотӣ бо ширкати вазирони корҳои хориҷии Тоҷикистону Афғонистон ба анҷом мерасад. Рустами Эмомалӣ, раиси Маҷлиси Олии Тоҷикистон бо сафири Русия Сергей Лякин Фролов муносибати байнипарламентии дуҷонибаро баррасӣ карданд. бинобар иттилои Наврӯз Қурбонзода, сухангӯи Маҷлиси Миллӣ, зимни мулоқот Рустами Эмомалӣ кӯшишу ҳавасмандии сафири фавқулода ва мухтори Федератсияи Русия дар кишварро дар тавсеаи ҳамкории байнипарламентии миёни Тоҷикистон ва Россия нек арзёбӣ карда, омодагии ҷониби Тоҷикистонро дар муайянсозии афзалиятҳои асосии рушди муносибатҳо ва ҳамкории дуҷониба изҳор доштааст. ҷонибҳо вазъ ва дурнамои муносибатҳои дуҷониба аз ҷумла дар самти робитаҳои байнипарламентиро баррасӣ карда, дар марҳилаи муосир нақши дипломатияи парламентиро ҳамчун унсури калидии ҳамкории байнидавлатӣ арзёбӣ намуданд. дар ин ҷода аҳамияти муассири ҳамкорӣ дар чаҳорчӯби сиғаҳои нодиру самараноки бисёрҷониба пеш аз ҳама ассамблеяи байнипарламентии иттиҳоди давлатҳои мустақил ва ассамблеяи парламентии созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ ва саҳми муҳими онҳо дар рушди фазои ҳуқуқӣ таъкид гардид, афзудааст манбаъ. Рустами Эмомалӣ қайд намудааст, ки таҳкими ҳамкории мутақобила дар ҳошияи ассамблеяи парламентии созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ яке аз самтҳои муҳими давраи раёсати ҷониби Тоҷикистон дар ин созмон маҳсуб меёбад. гуфта мешавад, дар рафти суҳбат ҷонибҳо инчунин дигар масъалаҳои дуҷонибаро баррасӣ намуданд. масъулони ширкатҳои сайёҳӣ мегӯянд, то ҳол дар мавриди оғози сафари ҳаҷи умра иттилоъие дар даст надоранд. ба таъкиди онҳо, ҷониби вазорати ҳаҷи кишвари Арабистон ҳам ҳанӯз дар ин бора паёме ироа накардаанд. Абдулмаҷид Зокиров аз масъулини ширкати сайёҳии Расулсохтмон дар суҳбат ба Спутник Тоҷикистон гуфт, тибқи мувофиқаи охир вазорати ҳаҷи Арабистон сафари зоиронро то 31 март ба таъхир гузошта буд, вале ба эҳтимоли зиёд таъхиркорӣ дар ин самт боз идома меёбад. мутаассифона дар бораи ҳаҷи умра то ба ҳол ягон хабари нав дар даст надорем, афзуд намояндаи ин ширкати сайёҳӣ. ба таъкиди ӯ, чанде пеш Арабистони Саудӣ дар мавриди ҳаҷи фарзӣ чанд муқаррароти нав ироа карда буд. бинобар тибқи ин муқаррарот, ҳоло нафароне ки алайҳи коронавирус эм гирифтанд ва ҳуҷҷати тасдиқкунандаи мубтало набудан ба ин вирус дар даст дошта бошанд, имкони сафар кардан ба ҳаҷи фарзиро пайдо мекунанд.
дар ҷумҳурии Ӯзбекистон ҳолатҳои гирифторшавӣ ба бемории коронавируси навъи COVID-19 миёни кӯдакон афзудааст. Нурмат Отабеков, муовини сардори хадамоти санитарию эпидемиологӣ ва тандурустии ҷамъиятии Ӯзбекистон аз афзоиши гирифторӣ ба коронавирус миёни кӯдакон изҳор дошт. Дар ин бора Спутник Ӯзбекистон бо такя ба муовини сардори хадамоти санитарию эпидемиологӣ ва тандурустии ҷамъиятии Ӯзбекистон хабар медиҳад. овозаҳо мавҷуданд, ки афзоиши шумораи беморон дидаву дониста барои ҳавасмандкунии эмгузаронӣ зиёд нишон дода шудааст. Ин мантиқ надорад, зеро беморӣ асосан дар байни кӯдакон афзоиш меёбад. мо одамони синашон аз 18 сола болоро эм хоҳем кард, гуфт ӯ. ёдовар мешавем, ки муовини вазири тандурустии Ӯзбекистон Баҳодир Юсупалиев вазъи истифодаи ваксинаҳои AstraZeneca дар ҷумҳуриро шарҳ дода буд. ба гуфтаи ӯ бояд натиҷаҳои тафтишотро интизор шуд ва хулосаҳои бармаҳал набаровард ва маъракаи эмгузаронӣ пас аз Наврӯз дар ҷумҳурии Ӯзбекистон оғоз хоҳад шуд. ҷумҳурии Ӯзбекистон низ ба мисли Тоҷикистон дар доираи механизми COVAX ваксинаи ройгони AstraZeneca-ро дастрас кард, аммо ин кишвар ҳоло ба эмгузаронии мардум шитоб намекунад ва баръакс хулосаи Созмони ҷаҳонии беҳдошт дар мавриди бехавф будани ин ваксинаро интизоранд. манобеи Спутник Ӯзбекистон бо истинод ба муовини вазири беҳдошт Баҳодир Юсупалиев хабар медиҳад, ки мутахассисони тамоми ҷаҳон хулосаи ниҳоии Созмони ҷаҳонии тандурустӣ дар ин мавриди ин ваксинаро интизоранд. аммо муовини вазир таъкид намудааст, ки хулосабарории пешакӣ ҳам чандон дуруст нест, зеро тромбоз шояд аз миёни 1 миллион нафар танҳо як кас шавад ва шояд он нафар гирифтори ягон марезии музмин бошад. ӯ мегӯяд, ҳолатҳои маргу мирии нафарони эмгирифта шояд на ваксин, балки маҳз беморие бошад, ки аз он азият мекашанд. сомиёни азиз, инҷо мерасем ба фарҷоми барнома. то барномаи дигар танзиятон некно бошед. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.